Мақулай тамкор. خیلی فهمیش دارم مقصد خیلی فهمیش دارم. درمانی نه معقول استاد فقط میخوام از زود کنم برآمده چی با شما میخواین آفلاین دا کلان شد کار کنین وقتی که امروز دا آنلاین قدر امکانیت هست. саволи ма ҳамае ки ма коргарода 10% оилинг метавам продажа баъзе бародаро ҳастанд ки мега ҳами бояд 10% бисёртарака мақсад амира оили ки аби чимони сус бахила ма барои мотиватсияшон кардагим не ки ҳами кора усто вай хеле ҷуръат дуртар бест вай хеле ҷурора ҷура наку одаме ки коргара 3000 бити ба ҷуръат бага ки ти чота коргарота бисёр додисти 90% ҷурото намехоҳад ки шумо муваффақ шавед то ҳами ай бахили нестай ти коргарота бисёр мудодисти. салому алейкум устод валейкум. ма дар ноҳияи дангара дар бозори офлайн канцелярияси дорам даромад пастя нахила даямо 20000 сомон 20000 сомон мехоҳам амира мехоҳам амира зиёд кунам фаҳмишам қадар астеста 20000 да дар куҷо шуда гейта дар дангара дар куҷош падар модарам кор мекард я 3 сола ма даст спордагиам ти чанд вариант дорӣ мисол як вариант ҳамое ки ты ёки оптом бигзарӣ ёки ты просто як бо чиай клиентҳои ту киай талабои мактаб донишгоҳ намино дар модар ҳар хела ҳамаш ҳаст падар модар ҳаст талабои мактаб вазифаи топ оф майнд дар канцелярияи ноҳияи ваҳдат холия ё не холия ята дангара ята данорак ята восе ята моминобод ята кулоб баъд дтаи то есть ты дальше кушодан мегирӣ ёки варианте ҳастае ки ты просто оптом да мегзарӣ лекин ба фикри ман канцелярия кори ту нест мақулай тамкор хай фаҳмиш дорум мақсад хай фаҳмиш дорум дармани на даромад дорум то ки даромад ҳастаи мада мақулай даромад набоша мақул нестай ҳамхелае ай гап занид маълуме ки ҳам кортуда мақул нестай маъқула устоду фақат мехоҳам зиёд кунам даромада дар офлайн вақте ки ты як вариантай просто да ты точкота зиёд кардан мегирӣ просто чиста точката зиёд мекунӣ просто дар клубуй мекунӣ дар ҳама ҷо кушода рафтан мекунӣ да лекин ман намефаҳмам ки чӣ ба шумо мехоҳед офлайн дар калон кор кунед вақте ки имрӯз дар онлайни қадар имконият просто барои чӣ дангарам хеле ки ахай чӣ ба диюмша намекушоӣ интернет кор мекардаги кама не офлайн диюмша чӣ ба намекушоӣ дар дурин бозор охи дар кадом бозор бозори калонш калони бозор дар бозори дангара восе хеле бозорода ҳастай точкотон не фақат дар чӣ ба дар дигар точкаҳои намекунӣ кадаг нестам на баъд ман мешидам як магазин мекушодам пеш ягон донишгоҳ да просто магазини офлайн мекушодам бари донишгоҳи нав чӣ буд номаш дар дангара донишгоҳи давлатии дангара буд институт дар тарафҳои ҳамҷо ҳуй мекардам то есть ман просто ман офлайна дӯст намедорам ман ганда дӯст намедорам офлайн то есть офлайн тра маҷбур мекуна ки ти дар як ҷо банд бошӣ аренда ирӯз барфай пага боронай пага селай пагаи дигар раҳора маҳкам кардан ҳар рӯз чиай ранги лотереяй ранги казиноай оё ки пага савдо чӣ хел мешида бошад ти расшод дория ки мебинӣ борон зад дар боронӣ ҳеҷ кас намедроя мисол 100% сюрпризай ама чӣ гуфтум ман гуфтум ки ман вақти воронкома мекашум конверсиёра ҳисоб мекунам метапора ман медонам ки инами ҷа инами хеле агар инам қасум расход кунам ман дар инаиқа икс метия инами чиз то есть и ранги ваяй да бозии бисёриҳо мегӯянд ки чӣ бозӣ ай 100 сум мемонӣ 300 сум 20000 кор мекунӣ моро бисёриҳо менависанд ку дар поён чӣ бозӣ ай 230 сум монда 38000 кор карда барои ҳамин агар ки ман мисол агар ки ман мақсад мемондам ки ман бояд тест калон шавам тест масштабировать кунам иҷа як вариант агар сум надошта бошӣ ман мегуфтам ки так ман бояд як 20 ноҳияи хатлонда 20 магазин мекушам
Я магазинда чанд сум дар кора? 50,000 камш дадам. Сомон? 50,000 сомон. И пули бор меша ё қати аренда, ремонт, пемон ҳамаш қати? Бор фақат. Ай бор, бо чанд? 30,000 дига чи? 80,000. 80,000. Так, ма бо чӣ кор мекардам? Чандта бояд букушам? 20. Ма бояд 1,600,000 сармоя бигирам. Ма метавонам ки 20 инвестори 1 тага гирам, ё ки 2 инвестори 10 тага гирам, ё ки мисол 5 инвестори 4 тага гирам, ё ки 1 инвестори 2 тага. То есть ма просто ай инвестор сум мегирам, полный расходои магазина. Ай хидм кор, и қати инвестор 50 на 50 кор мекунам. 50 на 50 кор мекунам. Кор ай ма, сум ай инвестор. И ты уже фикри плана мекуни, ки ҷо биёвум, ҷамъ кунам, чӣ хеле кунам. И агар ки 80,000 да я точка кушоӣ, 20,000 сомон фоида мебароӣ, мисол. Значит, инвестор чанд сум то есть инвестор да я точка 80,000 вложить мекуна, агар ты 3 моҳ пас фоида да бароӣ, 20,000 да чанд қа фоида мекуна ӯ? 10,000. Зарби 8 моҳ чанд қа мемона? То есть сумша да 1 сол мебароӣ. Ты 1 сол 1 моҳ ремонт мекунӣ, 3 моҳи дига фоида мебароӣ, 8 моҳи дига кор мекунӣ, мебароя инвестор фоидаш. 1 сол да сумаш мебароя. Мисол. Як риско дора, ки любой инвестори ба ақл рискора қабул мекуна. Ты меги, ты метавонӣ ки бисёртар кор кунӣ. Ба фикри шумо осон ёфтан инвестор дар вақте ки ты возвратат 1 сол да сумат мебароя 80,000. Бо агар дуюм точкат муваффақ шид, сеюм муваффақ шид, чорум, панҷум да осон меша гирифтан. Баъд ту уже монстр мешӣ. Ту уже метавонӣ 40 та кушоӣ. Некем иҷаи хеле айда, нигоҳ кунед. Шумо мехоҳед калон шавен. Ки мехоҳад бизнесаш калон шава? Некем шумо намехоҳед бухонед. Барое ки калон шиданда илми нав дар кора. И хеле нестае ки шумо як дорура партофтен, хурден, бизнестон калон шид. То есть новый масштаб требует новых знаний. Шумо уже братчика, ира бардор, ира доставка, ира биёр, и хеле намешава. Датори одам, то есть ты ози да магазин чӣ кор мекунӣ? Сар худат меоӣ, ҳама чиза худат контрол мекунӣ, ба фикр. Ам хест? Метавонӣ ки наёӣ магазин. Вообще наёӣ ҳамҷо ки 20,000 фоида биёра. Метавонӣ? Ҳаста учам ҳаста қатим. Не, агар набоша, агар набошам, намешава. мақсад результат истара. Результат мехалта, мисол. Ана ки барои результат нағалтидан чӣ дар кора? То есть уже дигахе илм дар кора. То есть уже илми чӣ дар кора? Илми ба кор қабул карда. Ма фикр мекардам ки ма уже ҳама чия медонам. Лекин ами 2 рӯзе ки дар Дубай будам, фаҳмидам ки ма акаста ҳиче намефаҳмали. Вали мо ба ҳамин командаи сохтагимон ма фаҳмидам ки ма ҳиче намефаҳмам. Одам 12,000 коргара управлят мекунад. 12,000. Бо медонед чӣ мега? Ма мега ки рӯзи душанбе рӯзи дароз кор мекунам, рӯзи сешанбе рӯзи дароз кор мекунам, рӯзи чоршанбе ним рӯз кор мекунам, дигар рӯза кор намекунам. 12,000 одам дар подчинении дорам. Вот то есть ака компания дай общий прямой 12 руководителей. Барои ҳамин зур ки шумо мехоҳед калон шавед, но тайёрен чанд сум тайёрен расход кунед, ё ки чӣ қадр тайёрен сабр кунед, чӣ қадр тайёрен бихонед ки илмеро ёд бигирен ки вай кунанд. Мисол тирози агар бигиранд роҳбари KFC бимонанд. KFC 1 сол пас чӣ мешава? Чӣ мешава? Банкрот мешава. 100%. То есть агар шуморо ози компанияи Coca-Cola битан, шумо чӣ кор мекунед? Вай банкрот мекунед. То есть диден иҷада гап да сум нест. То есть шуморо Coca-Cola ширкатша қатъи тамоми пулош метиҳад. Шумо вақте ки банки аккаунтон медоред, чашмотон хеле раҳгӯ мезана ай суми даромади ӯро. Лекин варианте ки шумо амро банкрот мекунед чанд фоиза? 90%. Ҳама коргарои шумо мегреза, ҳамаи сумо расход меша, ҳамаи клиентҳо мегреза, шумо тит-пит мешин. Значит, ай мо чӣ хулоса мебароем? Гап да нада пулай. Гап да пул нест. Ина метанта як қиёмат пула метанта. Ина
бо одамо чӣ мегӯянд команда. Ина кока-кола тира командаи хича метия. Чанд қа фоизае ки ва ё баъде ки ту омадӣ ай ту бигирезам. Чанд фоизае? Ина чанд фоизае ки дашти корхонаи мо будроӣ, пага ҳамаи командаи мо бигиреза ай корхона. Ма бигум тамом инаи роҳбарай. 90-100% ки пагаи дига ҳама мегиреза. Мегам не. То есть иҷа хулоса дар чи ай? Гап на да сумай, на да у команда, барои ки ма шумо да ина ҳамаи чи метимтон. Ку чико мекунед? Ина сум, ина команда, ина ҳамаи чи метим. Ку чико ку метони идора када? Метони идора када? Значит, ҷа проблема да чи ай? Конечно, но осон гуфтан чи ай? Сум нест, команда нест, имконият нест, ҳичи нест. И чи ай? Ту уҳдадорира чико мекунӣ? Типа ма бачаи тиллоӣ, ма гунаҳгор нестам, айби ман нестай. Айби сумай, айби муҳитай, айби ҳамаи чай, но айби ки нестай тоқа? Айби ман нестай, да мисол. Барои ҳамин ман гуфтам ку мисол, саволи зурай ку ма шуморо агар рози ширкати пулдору командадора битим чико мекунем? Банкротш мекунем. Аки чи хеле одам ма бояд шавам, мо хеле мегем да. Чи бизнес кунам ки муваффақ шавам? Бисёриҳо хеле савол метан. Ама мегӯям ки шумо бояд хеле савол натен. Шумо бояд савол битен ки ма чи хеле шахсият бояд бошам ки бизнеси муваффақа сохта битонам. Ба фикри шумо агар ҳамаи чира пага ай дасти ма бигиран, дар чи қа вақт ма як ширкати муваффақи дига метонам сохта. 6 моҳ, 7 моҳ. 6 моҳ, 7 моҳ. Агар даже канцелярияи ки уже топ оф майнди Узбекистонда ҳастай, уже корш зурай, 100 точка дора, уже калон шидагиай. Тра битан. Чӣ мешава як сол пас? Ба хайр меша. Барои ҳамин не ту як намуд зиқ шидӣ меги ки ман тада ягон диагноз додам ки ту рак дорӣ, пага мемирӣ просто. ҳеҷ гап не, просто ҳамин чиза қабул кардан дар кор. Ман инаи ҷурон сум боша, ман мегӯям ман биё сум. Хеле мекунам. Чико мекунӣ мегӯям? Хайку аки совет бита чико? Паат мегӯям ба суми ма ту бо ма совет мепурсӣ? Ту нав гуфтаеста бди ки абда сумай. Ина ма тра мегӯям ина ма сум. Ту мегӯи ма тра ҳам сум бутам, ҳам бо бугум ки чико кунӣ? барои ҳамин просто як баҳонае ки мо уҳдадорӣ ай хидмон партоем, барое ки гирифтан уҳдадорира дар хидмон ганда қинай. Ту баъд чӣ шавқ хов мерай вақте ки ту мегӯӣ ки акаста гап да ма будай. Ман и қа вақт дигарора гунаҳгор мекардам. И қа вақт ҳама гунаҳгор буд. Фараҳноз 100 000 сомон диздел какадай. Бе сум. Мо як кейсое дорем ки талхатон мекафа. Просто талхатон мекафа. 100 000 ҳичи аёлӣ. $50,000 дар 2 ҳафта. Тоза ай нол. Просто одамо гап намезананд. Одамо гап намезананд. Меган ака бикишима ман гап намезанам дар камера. барое ки бисёри одамо дар корхонаҳои кор мекунанд ки уҷада агар раисаш бифаҳмад бо проблемаҳо бисёр меша. Ва мега ки ман мебурам ай корхона, не ки ман намехом ки ман сабаб бисёрай. У 10% одамее ки розӣ мешава ки мо уро камера кунем. нигоҳ кунед дар таги аккаунти Фараҳноз чӣ қадар одамо гапҳои безеб навистагианд. эй дурӯғай, фребай, маълумай хондаестай, хеле ҳар кас ба кала намегирад. Не ки одамое ки ба кала мегиранд ва ёда мисол раҳмати калон. Савол. Тест. Просто тест саволтона битен. оликои коргарор ака 10% ма мондагим, неки ҳамаша хичон мекунад. Баландтар. оликои коргарора 10% мондагим ака, ҳамро мақсад туғри кардагим ки ами чанд кас шид мега ки ами кор хуб нест, мақсад хато кардаги. 10% ай чи? Ай с продажа. Чанд қа продажа доред? Чӣ соҳа даёзӣ? Канцтовар гуфт куне ки мо шарти 4 та. Ина ту бояд қатъи гап занӣ, ту бояд қатъи ужин брай, ту бояд қатъи шумо мешиносед дигартона? Не. Нигоҳ ки у чизе ки ту наметонӣ, и уже кадестай. Ту бояд қатъи рафиқ шавӣ, ҷура шавӣ. Просто бигӯ ки биё мара ёрдам те. Мисол 4 тара чӣ идора мекунӣ? Ами кор кардесам бачо, ами бора ихтиёи хидм мерам иво айку шаҳри иво да устод ду бор рафтагим. Ата ҷо мегирӣ? Ай корвон. Ата оптум хидмат мебиёрӣ? Бале. Мо хидмон иво мерем, барои мардими шаҳрра мегирем, борои адбор не камтар, қиматтарак. Магазин буд ҳамаш дар шаҳрай. Ами пеш сафода ами шаҳрдай. Не ки саволи ма ҳамие ки ма коргарода 10% оилинг метам продажа ҳамаша хичон мекунанд ки ами
бегоҳ менависанд дар группа дорем то што ҳам қасум савдо шидам хешид қайд мекунам хемхи баъзе бародаро ҳастанд ки мега ҳами бояд 10% бисёртарака мақсад амира олики аби чнимони сус бахило ма барои мотиватсияшон кардагим не ки ҳами кора усто ки мега бисёртарака ай ами як ҳамкурс ман будам хешиносо дӯсто ҳастай ака хеш табурурам ака ҳастай чанд сум кор мекунанд менеҷерои ту ба сум савдогаро 3000 4000 мешава моментое ки на 23 феврал 8 март мешава ку мо ака тоха канставар нестем 50% бор канставарай баъд бакал сурат мезанем сугир соат агар ки додари ту коргари ту меши ту да мехости 3000 сомон додан не ай бахилии ки мо да дигаро сум намехоҳем додан мо худмон даромад намекунем ман мехоҳам бугум ки менеҷерои ма 100 000 сомонӣ кор кардистам иншолло мумкин ам рӯз мешавад барои ҳамин ма агар ту мара бовар кунӣ 3-4 ҳазоре ки ту метии вабше камаёли ака хай ба ӯ нарх агар розӣ шида бошанд кор кунанд маладес усод магазино 30-40 квадрата калон нестан мақсад не хай ози агар саволи ту ҳамин боша ки ту ай хеле ҷуръат дуртар бест ва хеле ҷуръора ҷуръа нагӯ одаме ки ту коргара 3000 битӣ ба ҷуръат бига ки ту чота коргарота бисёр додисти ман шуморо чӣ гуфтум 90% ҷуръатон намехоҳад ки шумо муваффақ шавед то ҳамин айбахилӣ нестай ту коргарота бисёр медодисти автоматӣ медонӣ чӣ мешавад ту гапи ҷуръата мегирӣ автоматӣ фоидаи ту мехалта автоматӣ ба хотири чӣ ба хотире ки ту ҳаққи коргарта кам кардӣ ба фикри ту агар ту кам кунӣ бигӯ ина 7% пага ӯ одам кор чӣ хеле мебиёяд чӣ хеле мебиёяд чӣ хеле мефурӯшавад барои ҳамин ту бугӯ ки биё фикр кунем чӣ хеле ту метавонӣ 10 000 сомон кор кунӣ мисол биё план мон мисол шумо бояд фақат план факт кор кунед план факт мисол ман тарафдори маоши фикс вообще нестам фикс нестам фикс даже аввал ман мегуфтам ки хай 1000 як ба гуфтам чиштар кора фикс чиштар кора фикс шумо коргар любой коргар чӣ кор мекунад любой коргар як вазифа то есть як результата истеҳсол мекунад то есть истеҳсолкунанда як вазифа фаҳмида на то есть мисол як вазифа маркетолог продажник савдогар кассир финансист любой одам шумо бояд метрикаи чира битем метрикаи ҳамун коргара биёвем мисол айти савдогара ё мисол метрикаи савдогар чи ай фурӯш ту бояд 10% боша мисол ози чанд сум мефурӯхтестен як рӯзда ҳар кадомаш ҳар хеле магазин мисол якин то 2000 миёна чанд сум мефурӯшӣ 2000 то есть я 60,000 фоида савдо меша як моҳда ҳамхе аст хайна ту меги ки гӯш кун ман тура 2000 метиҳам ту плани рӯзона чи 2000 ту чӣ мекунӣ 10% кор мекунӣ ҳамхе аст ту бигӯ ки агар ту амира 3000 кунӣ ман тура мисол 13% метиҳам мисол просто агар ту амира 5000 кунӣ ман туда бо мисол ягон намедонам 15% метиҳам бо плюс 1000 суми дига бонус мешавад то есть аймо хеле мо фақат план факт то есть аймо план факт ҳамаи корхонамон айрӯи план факт мондаги ва план факт прозрачне ҳама медонад ки чӣ кор кардестай чанд қа результат баъд мо бо чӣ мегӯем мисол ту меги ки истеҳсоли ту чи ай истеҳсоли ту фурӯшай то есть ма майти ай то есть биё ту мисол ози 3-4 ҳазор кор кардестӣ як бор фикр кунем чӣ хеле ту метавонӣ 10 000 кор кунӣ мисол ту меги ки метавонӣ ки агар ма як 3 магазин дига кушом ту ҳамро идора кунӣ ай ҳар як магазин 3000 бигирӣ уже как управляющий мисол уже ту 10 000 бигирӣ ранги трансформация гузаштада ки буд буди 14 баъд даста ҷай одам буд трам буди я баъд даста я одам буди хеле ака вай маркетологора HR буд ку я савол дод гуфт ки агар маркетологора короче чӣ савол дод гуфт ама гуфтам фоиз бите ва гуфт ки ман як миқдор фоиза гуфтам ша
ки безеб кор кардестан, ма гуфтум ки инам хеле система битешон, бай хеле ҳа май хеле кунам ва 15000 кор мекунам. Агане ӯ ба дар мисол ба ёдам нест уже, агане ӯ агар ки аму фоизам, то есть чтобы ӯ маркетолог 15000 кор куна, бояд 3 баробар даромади ӯро зиёд куна. А ӯ 3 баробар зиёди худша аҳамият наметиҳа, ӯ мега и менеҷер и бисёр кор мекуна, ку мека. Охай мон кор куна, тра 3 баробар даромад, ту зиёти 80000 сомон, 90000 сомон зиёти кор мекунӣ, чӣ ба тира 15000 наметӣ? Бисёра мегаида. Кибр, бахилӣ, на мада, на дигарода. На дигарода. шумо медонед ки дар Америка одамое ҳастанд ки маошон 5, 10, 20, 15, 30, 40, 50 миллион доллар. 50 миллион доллар маош ҳастад дар Америка. Медонед? Коргари наймай. Мисол директора 50 миллион доллар солона маош дорад. Аммо чӣ мегем? Бисёри бад гирифтаста хид мерава.